ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. манзури шумо мегардад видео аз корвон тарафи тилобозор шашум дарвоза подвалаш. анами подвали ами вай биёед бисёр либосо ҳастай. подвали шашум дарвоза, ҳафтум дарвоза. анами намуд куртои тоза туркиро дидем ки 180 сомонӣ будай то размери 58 ҳастай. бинед материалошон инора шерстай, ғафсак, чанд ранг дора, ҳамашон ами хел рангои хушрӯ евростил дидед. аҷоиб рангои фасон. нархаш 180 сомон. куртои зимистона шерсташ. айно вай буд. резинкаҳои турецкиш буд. ҳозир тамом шудагай. ана ин намуд боша дӯстони азиз. униги надорш якта буд, видео накардам. иш 220 сомонӣ. аз анаи пешбудагиш чанд намудаш ҳастай. ауе ки ниги надора як дона буд, хеле ки гуфтум, баъд дига видео карданишон надодум, барое ки заказ мешава намиёвем, баъд миёем ки аллакай фурӯхтагиян. барои авай подписчикоям нороҳат мешаванд. иҷада ҳозир тоза турецки ваё ҳастай. палтоҳо ва безрукавкаҳо. анаи палтоҳошон 650 сомонӣ. стриженные ламоҳо ана баъд ҳастай. ана безрукавкаҳои 450 сомона дора ва 550 сомонаву 650 сомона дора. ана баин будагиш 550 сомонаи, ана дигариш бошад кисош мехдорако вай боша 650 сомон дар рӯзаш. калташ 450 сомон. иҷада ҳастай ини фасонои сиёҳо ва ё 400 сомонӣ. баъд ана безрукавкаҳои куркагӣ ҳастай 450 сомон. куртка худаш бошад 500 сомон. ино туркии тозаян. ҳамун безрукавкаҳо ва ёшам ҳастай димсортош ки 150-180 нархош. иҷада бошад 600 сомон. ана минамуд курткаи тоза туркӣ. аз ин курткаҳо ҳозир 250 сомонаш ҳам ҳастай, 200 сомонаш ҳам ҳастай, вале ва ё турецки нестан, бори бишкек ва бори ӯзбекистонан. иҷада ҳаст инчунин анами намуд чӣ гум инора кардиган, плашои замшавӣ. ана ду ранг беҳад фасони хушрӯ, ранги қафогиш мада беҳад маъқул шид. нархошон 300 сомон. размерош ҳастай то размери 54 размер доранд. ин тараф ҳозир магазина ма видеои дароз кардагим. имрӯз интернетам камтар буд. тез гузара гуфта кӯтоҳ карда нишон додагиям. пагоҳ интизор шавед. ма пурра видеора мумкин 8-10 минут аз ҳаминҷа видео ҳастай нишон метиҳам. метавонед ки тамошо кунед, интихоб кунед. доставка дорем. чизе ки мегиред доставкаш ҳастай. на марҳамат бинед. анами куртои аввалда ки истодаги анами аму турецкиҳо 180 сомонай. уна плаши замш аз дурибо.